Салом дӯстон ва мухлисони бошгоҳи Барселона. Натиҷаҳои қуръакашии марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои соли 2020-2021 ба анҷом расид ва дастаи Барселона дар гурӯҳи Е ҷойгир шуд. Камбағалро дар болои штурмор гасидааст. Барселона ки имрӯзо аз саг устухон қарздор асту аз мурғ дон болои сӯхта намакоб толиаш баландӣ накарду дар гурӯҳи афтед ки он ҷо бо дастаи Бавария рӯбарӯ хоҳад шуд. Ақлан як бор ҳам не, ду бор тасаввур мекунед? Умедворам натиҷаи умумии ин ду бозӣ ақлан 16-4 анҷом нахоҳад ёфт. Дар бораи ин гурӯҳ ва дастҳое ки ба ғайр аз Бавария бо мо рақобат хоҳанд кард, якчанд маълумот бароятон пешкаш менамоем. Дар ягон ҷо баъз дуршинед, мо бошад сар мекунем. Арсенал бадтарин оғози мавсимро дар тамоми таърихи мавҷудияташ нишон дод. Даста дар ду бозӣ ягон гол назад ва шикаст хӯрд. Чунон ба назар мерасад ки ин силсилаи бебарори дастаи Артета идома меёбад, зеро рақиби навбатии онҳо қаҳрамони феълии Англия Манчестер Сити аст. Бешубҳа фаворит шогирдони Гвардиол ҳастанд. Тотали Сити бештар аз 2.5 хоҳад шуд. Умуман бораи ҷолиб гузаштани тамошои ин бозӣ дар 1x коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Имконатро аз даст надиҳед. Дар гурӯҳи Е ба ғайр аз Барселона бо се дастаи дигар барои рохат ба якашфинали Лигаи Чемпионҳо байни худ рақобат хоҳанд кард. Дастое ки ҷои якум ва дуюми гурӯҳро касб мекунанд ба таври автоматӣ ба якашфинал рохат мегиранд. Дастае ки имтиёзҳои камтар ба даст меораду дар гурӯҳ ҷои савумро ишғол менамояд, рақобатро дар Лигаи Аврупо идома хоҳад дод. Дастаи Барселона аз Испания, Бавария аз Германия, Бенфика аз Португалия ва Динамо Киев аз Украина рақибони якдигар дар гурӯҳи Е мебошанд. Дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо дар соли гузашта бо Динамо Киев мо ду бозиро анҷом дода будем. Дар бозии якум дар майдони худ Камнол Динаморо бо ҳисоби 2-1 мағлуб намудем. Голи аввалро дар дақиқаи 5-ум бозӣ аз зарбаи ҷаримавии 11 метра Лионел Месси ба самар расонид. Голи дуввумро бошад муҳофизатгари марказии даста ва ҳоло бошад яке аз капитанҳо Жерар Пике баъд аз партофти Ансу Фати дар дақиқаи 65-уми бозӣ ворди дарвозаи рақиб намуд. Голи ҷавобиро аз дастаи Динамо ҳамлагари ин даста Виктор Циганков баъд аз 10 дақиқаи голи Пике ворди дарвозаи Терештеги намуд ва ҳамин тавр бозии 2-1 ба фоидаи Барселона хотима ёфт. Бозии дуввум дар майдони Олимпийский Динамо Киев баргузор гардид ки дар он бозӣ Барселона дар сафар рақибро бо ҳисоби 4-0 торомор кард. Ҳамлагари даста Мартин Брейтвей дар он бозӣ 2 гол ва як партофти головар ба Сержино Дес анҷом дода буд. Голи чаҳорумро бошад Антуан Гризман баъд аз паси хуби Жорди Алба дар дақиқаи 92 ба нишон расонид. Мавсими гузашта Динамо бозии хуб нишон дода буд ва имсол назар ба соли гузашта эҳтимолан пурқувваттар шуда бошанд, зеро дар охир чемпиони мусобиқаи дохилӣ шуданд ки ин дар чанд соли охир дастоварди калони онҳо аст. Мисли дигар чемпионатҳо дар Украина ҳам солҳои охир дастаи Шахтёр пайваста қаҳрамон мешуд ва маҳз Динамо Киев тавонист ба ин гегемония нуқта гузорад. Бенфика бошад мавсими гузашта дар чемпионати Португалия мақоми сеюмро ишғол кард ва дастаи андак-мандак ҳам нест, аммо онҳоро дар футбол ҳамчун дастаи лаънатшуда мешиносанд ки дар мусобиқаҳои аврупоӣ муваффақ намегарданд. Бори охир бо ин даста Барселона дар соли 2012 дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо бозӣ анҷом дода буд ки дар майдони худ мусови 0-0 ва дар сафар бо ҳисоби 2-0 онҳоро шикаст дод. ҳои мардум баъд аз қуръакашӣ дар гурӯҳи Е ки Бавария ва Барселонаро якҷоя кард зиёд шудан гирифт. Гап сари ана ҳамон бозие меравад ки бо ҳисоби 8-2 Барселона мағлуб гарда буд. Мавсими гузаштаи Лигаи Чемпионҳо дастаи Бавария Мюнхен дар марҳилаи чорякниҳои Барселонаро бо беҳтарин футболбози сайёра ва барандаи 6 туби тиллоӣ дар ҳаят Лионел Месси бо ҳисоби 8-2 шикаст дод. ҳоло бошад Месси нест, бе Месси чанд гол мехӯрда бошанд. Аз як ҷиҳат Бавария мисли пештара мошини немисӣ нест, зери роҳбарии мураббии нав ва ҷавон вақт дар кор ки онҳо ба ҳолати аввалаи худ баргарданд ва ин ҳам шанс аст. Метавон гуфт ки Бавария пешина нест ва ҳоло Флике ки сармураббии даста буду тавонист ки Барселонаро шармандавор шикаст диҳад, дигар дастаро идора намекунад. Вале Барселона чӣ? На сармураббии эътимоднок дораду на ҳаяте ки метавонад зонуи рақибонро ба ларза оварад. Мумкин ки зонувони Барселона ба ларза омад баъд аз ин қуръакашӣ. Бале, Флик ҳоло сармураббӣ нест, вале ба ҷои ӯ сармураббии ҷавону ояндадори бо номи Юлиан Нагельсман таъин шудааст ки дастаи Лейпцигро баъд даври нимниҳои Лигаи Чемпионҳо бароварда буд. Вақте ки дар гурӯҳ бо дастаи мисли Бавария рақобат хоҳӣ кард, ҳатман бояд ки дар ҳамин гуна бозиҳо бо дастаҳои Бенфикаву Динамо кӯшиш кард ки ҳарчи зиёдтар имтиёз ба даст биёриву ҳарчи зиёдтар ба дарвозаи онҳо гол занем. Шахсан ман шубҳа дорам ки Барселона метавонад дар марҳилаи гурӯҳӣ Баварияро лоақал як бор мағлуб кунад. Ба замми ин дар хатти муҳофизаи Барселона ягон дигаргунӣ ё беҳбудӣ ворид нашудааст ва ҳоло ҳамон муҳофизатгароне ки 8 голро ба дарвозаи худ
сар доданд дар ҳайати дастаанд. Аз гурӯҳ баромадани Барселона аллакай дастовар хоҳад буд, аммо чӣ илоҷ? Банда ба умед мегӯянд. шумораи зиёди маҳсулотҳои химиявие ки мо истеъмол мекунем ва истифодаи телефону компютерҳо ба саломатии мо зарари калон мерасонад. Аз ҷумла рехтани мӯи сар, паст шудани иммунитет, надоштани риш, харобӣ ва сус гардидани қувваи мардонагӣ. Ҳама ин бемориҳоро бояд бартараф кард, зеро саломатӣ неъмати бебаҳо аст. Ширкати Азия Маркет барои давои ҳама ин дардҳо доруҳои табиӣ ва босифатро пешниҳод мекунад. Ҳамчунин доруҳои мо барои бартараф кардани дарди меъдаву рӯда, паст шудани фишори хун, дарди гурда ва дарди гулу кӯмак мекунанд. Барои фармоиш ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳар нафаре ки аз номи канали мо муроҷиат мекунад таҳфиқ калон карда мешавад. Орзуманди онем ки ҳамеша сеҳат ва саломат бошед.